Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они, побеждают. Аэропорт Душанбе. Сим-картагири рафтеш, да? На их чё видео, конечно. Аэропорт, оказывается, мы сим-карты российскими дадим. Это же бесплатные. Короче, наш счет Димаш да пис самон мети интернет без лимит дошта чим дошта неки одамай ки дадиш тагем ва хайрем таки ганда интернет дошта боз мо мехоем бе пул хабидем а потом уже Ина иджада ина мияка мегафон ина неста ина хаста юрист бисёри нафаро нашод раисоме президент бародаро бе ягон проблема ма фаҳмондастам подписчикомда бе ягон проблема метавонем ки билет бигирен биёен рейсҳо маҳкам шидагӣ нестанд билетам қимат нестай билет арзона ина мо худмон билет гирифтем 3600 сомонӣ прямой рейс душанбе москва як ҳамроҳи мо дар самолёт шиштана безор документара бинависоне роста ё не ту гуфтӣ ки ма слишком фарбеям ман гуфтам ки документара бинависоне фарбе ё ки не и просто ку ай шиштана безор шидаги ай ҷош намҷа буд бари нави намҷа афзал мега ки аз самолёт овқот мебиёранд уно бачаҳко монтажёри ман намеёдам ковер мекунам монтаж мекунам хела хизмат монтажёр уна не оператор мугай да видео ҳам маҷора нишон додам ки ягон бороли хидмат нишон додаги нест хуш омадем ба чи федератсияи россия хуш омадем ба ғарибӣ ба муҳоҷирӣ хуш омадем ба сафи муҳоҷиро ба сафи муҳоҷиро ина марҳамат мехали гапчапай ягон ҷои холӣ нест ҳама москва паридеста дар самолёт ина мухаллик коғазоро пур кардан дар коғазо навистанд ки ба чӣ мақсад куҷо ба куҷо ина мухаллик гапчап